донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон бо нишон додани ташаббусҳои нав ба нав дар баргузории ҳамоишҳои илмиву назариявии сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ба марҳилаи нави рушд ворид мегардад. танҳо дар соли таҳсили нави хониш дар донишгоҳ 5 конфронси байналмилалии илминазариявӣ доир гардид, ки ба мавзӯъҳои муҳим аз қабили ҳифзи пиряхҳо, рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, рушди зеҳни сунъӣ, иқтисоди сабз ва обу иқлим бахшида шуда буданд. сарвари давлат таъкид намуданд, ки дар ин раванд пешрафти бо суръати технологияҳои рақамӣ ва тавсеаи имкониятҳои зеҳни сунъӣ дар ҷаҳони муосир тақозо менамояд, ки ин дастовардҳо дар ҳама соҳаҳо самаранок истифода гардида ба манбаи иловагии рушди иқтисодӣ ва содироти хизматрасонӣ табдил дода шаванд. дар такя ба ин дастуру ҳидоятҳо, ин навбат рӯзи 25 декабри соли 2025 бо ташаббуси раёсати илм ва инноватсия ва кафедраҳои менеҷмент ва менеҷменти молиявӣ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон дар доираи иҷрои барномаи мақсадноки давлатии солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардидани солҳои 2025-2030 конференсияи байналмилалии илминазариявӣ дар мавзӯи идоракунии инноватсионӣ дар шароити тағйирёбии рақамӣ, зеҳни сунъӣ, молия ва дурнамои рушд баргузор гардид. ҳамоишро муовини ректор оид ба илм ва инноватсия Муқимов Қутбиддин Мирзоҷонович оғоз намуда дар бораи самтҳои назариявӣ ва амалии рушди технологияҳои рақамӣ, зеҳни сунъӣ, идоракунии инноватсионӣ ва молиявӣ маълумоти мухтасар дод. сипас маърузаи профессори кафедраи менеҷменти донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Иномҷон Аминов дар мавзӯи равандҳои глобалии менеҷменти инноватсионӣ, рақамикунонӣ, зеҳни сунъӣ ва усулҳои нави идоракунӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. зикр гардид, ки гузаштан ба технологияҳои рақамиву инноватсионӣ, зеҳни сунъӣ ва иқтисоди рақамӣ на танҳо имконият, балки зарурати таърихӣ буда, татбиқи бар маҳалли онҳо имкон фароҳам меорад, ки идоракунии давлатӣ самаранок, иқтисоди рақобатпазир ва сатҳи зиндагии аҳолӣ беҳтар гардида, ба ин васила мавқеи кишварамон дар арсаи байналмилалӣ таҳким ёбад ва устувортар шавад. бояд зикр намуд, ки дар конфронси байналмилалии мазкур доктори илмҳои иқтисодӣ, профессори кафедраи молияи донишгоҳи давлатии Тирмизи ҷумҳурии Ӯзбекистон Гадоев Суҳроб Ҷумақулович, ки дар доираи лоҳияи профессори даъватӣ ба донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ташриф оварда буд, номзади илмҳои иқтисодӣ доценти кафедраи молия ва суғуртаи донишгоҳи миллии тоҷикистон Икромов Фазлиддин Нурдинович бевосита ширкат варзиданд. инчунин доктори илмҳои техникӣ, профессори кафедраи система ва технологияҳои иттилоотии молияи донишгоҳи давлатии иқтисодии Федератсияи Русия Колбанёв Михаил Олегович, доктори илмҳои иқтисодӣ, профессори кафедраи иқтисодиёт ва сайёҳии донишгоҳи давлатии Бухорои ҷумҳурии Ӯзбекистон Бахтиёр Наврӯзода ва номзади илмҳои социологӣ, доценти кафедраи бизнеси байналмилалии донишгоҳи давлатии иқтисодии Санкт-Петербурги Федератсияи Русия Ковалёва Анна Сергеевна ба таври онлайнӣ ширкат ва перомуни мавзӯъҳои стратегияи уфуқӣ ва амудии рушди инсонӣ, ташкили самараноки механизми қарзӣ, фишангҳои макропруденсиалӣ дар таҳкими суботи молиявии низоми бонкӣ, тағйироти рақамӣ, падидаи рушди технологияи асри 21 баромад намуданд. пешбурди кори конфронс бо ду забон тоҷикӣ ва русӣ сурат гирифта, дар он маърузатчиён аз хориҷи кишвар ба шакли ҳузуриву онлайнӣ ширкат доштанд.